MC Ziyo Qatra ashki boruni Maktaba чай g'arib Badi ba Tojikistonum omadan Сабтёвоз аз студияи Шаҳром медиа. Дунё дурузае меган ростай натури бай габади ба ғарибӣ рафтан ҳис мекунӣ ки чиай ғам фикри падар фикри модар фикри зани оянда ғарибӣ дурии ватан дарди ғам намоянда ашки чашмои ман мереза қатра қатра борон ай паричам фикр накарда рафт находама осон ай и қадарди ғама бардоштан қувватам техидо пушаймони суд надора оқибат шидем ҷудо баъди 2 соли корим омадам ба сари баланд Тоҷикистони озодим дуркадаи дил алам ба сад ният ба сад орзу ба умеди зангирӣ орзуи очаҷон ман буд ба орзуш расонум да пирӣ ай самолёт фуромадим бетоқат сӯи падар модар давидум аз ҷоншон када ёд кардам оғӯши гарм оғӯш кардам сахти бад ай дарди ҷудоии шумо падарҷон гирья накун фаҳмидум бузургии шумо пастию баландии ҳаётам мефаҳмам ғарибӣ о ғарибӣ букшобанди дарда накунам палидӣ васияти очаҷон ҳардам мезадак ба гӯш ки бачам бара ҳирос бира ба ҳар кас нашақуш хусусан ба дисти майзада фиребгар нашаман худое накуна бара ҳеҷ бирай намешайман ина диди очаҷон гуфтаи шумора кардам яка писаре ки доштен ма ҳамую муже мардам хостен ки ма зангирм хостатонам мекунам иҷро не ки меҷиқидам ичен мара пешина фикром ба бадии тақдирм ҳафрӯз пешай туи хидам туи паричай пешинам ки дидам ба чашми хидам абручалкаи додам да дастиш қапида доманиш ба ҷои очаҷони ма очаҷони шуд хуштоманиш майли нашуд хости худора ҳераметм давом ойладор мешам хушбахт мешам гуфтум аку тамом 3 рӯз пасиш тафтиши хун барои гурӯҳи хунӣ ташхис барои ойладори узвҳои дарунӣ да ташхискори ногаҳон беморие карда сар ки шумо бемори вазни саратонай мағзи сар чӣ гуфте нафаҳмидум гуфтесен ки ма саратонум наход лозим набошум ҳаёт да ки мегира ҷонум баъдай фаҳмидани хабар нола ҷонсузи модар ба гӯш мерасид шикоф мекард мегирифт уже дар и диле ки да ҳаёта пиши ором мера надид зиндагии осуда ҳаёти ширин ба мазид бромада асири ғаму дарду алам пастӣ кард духтаре бояд мегирифтум ай ма дурдастӣ кард ба чашми чор дили зор дониста оянда надорум лек да байни дӯсту душман нагуфта ки ма беморам ба умеди нағз будан ҳардам нафас озодӣ мекашидуму мекардум шукри ватан ободӣ